салом арз мекунем ба шумо бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиш. ташкили бозиҳои шавқовар аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ идома дорад. ин навбат мо ҳайати эҷодӣ тасмим гирифтем то шумораи навбатии барномаи Матинро бо варзишгарони мактаби варзишии ноҳияи Варзоб манзуратон намоем. ёдовар мешавем ки барномаи Матин бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе таҳия мегардад. маслиҳат медиҳем моро муддате ҳамроҳӣ кунед, чунки дар пеши моро бозиҳои ҷолибу шавқоваре мунтазир аст. дӯстони азиз, қабл аз оғози шартҳои барномаи Матин шуморо бо иштирокчиён ва ҳайати ҳакамон шинос мекунем. иштирокчии таҳти рақами 1 Беҳзоди Муҳсидин. беҳзоди муҳсидин сокини ноҳияи Варзоб мебошад. муддати 3 сол аст ки дар мактаби варзишии ноҳия нозикиҳои гӯштини миллиро меомӯзад. вай 6 медал дорад. аз ҷумла дар мусобиқаи нахустин мақоми 3-юмро касб кард. мавсуф дар мусобиқаҳои минбаъда хубтару беҳтар қувваозмоӣ карда 5 бор зинаи аввалро ишғол намуд. номбурда ба футбол ҳам таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мухлиси дастаи Ювентуси Италия аст. иштирокчии таҳти рақами 2 Тағоизода Тағоимурод. тағоимурод тағоизода сокини ноҳияи Варзоб аст. тӯли 5 сол аст ки нозикиҳои гӯштини миллиро аз мураббӣ Ҳилолиддин Азизов меомӯзад. мавсуф 12 маротиба қувваашро дар майдон санҷида 10 бор ба гирифтани мақоми аввал мушарраф шудааст. мақсад дорад то дар оянда бештар дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ дошта ширкат варзад. номбурда мухлиси ашадии футбол мебошад. ӯ бештар ба дастаи Барселона мухлисӣ мекунад. иштирокчии таҳти шумораи 3 Содиқи Мирзо. содиқи мирзо сокини ноҳияи Варзоб мебошад. муддати 4 сол аст ки дар мактаби варзишии ноҳия нозикиҳои гӯштини миллиро аз мураббӣ Ҳилолиддин Азизов меомӯзад. номбурда дар зарфи 4 соли машқварзӣ танҳо дар 2 сабқат иштирок кардааст. аз ҷумла дар мусобиқаи нахустин шаҳдии пирӯзиро чашид. дар мусобиқаи навбатӣ низ ғолиб омад. мавсуф ба футбол ҳам диққат дода мухлиси бошгоҳи шоҳонаи Реали Мадрид мебошад. иштирокчии таҳти рақами 4 Эмомалӣ Маҳсудинов. эмомалӣ маҳсудинов сокини шаҳри ҳисор мебошад. вай варзиш ва тарбияи ҷисмониро дӯст дошта доимо ба обу тоб додани бадан машғул аст. аз намудҳои варзиш бештар ба гӯштини миллӣ шавқ дорад. тӯли 1 сол аст ки нозикиҳои гӯштини миллиро меомӯзад. мавсӯъ ба варзиши рақами 1 низ диққат дода ба дастаи Ювентус мухлисӣ мекунад. иштирокчии таҳти шумораи 5 Беҳзоди Дилшод. беҳзоди дилшод сокини ноҳияи Варзоб аст. тӯли 1 сол аст ки нозикиҳои гӯштини миллиро аз мураббӣ Ҳилолиддин Азизов меомӯзад. номбурда дар мусобиқаи ноҳиявӣ ширкат варзида ҷои 1-умро соҳиб шуд. аз паҳлавонони маъруфи тоҷик ҷоизадори бозиҳои олимпӣ дар шаҳри Пекин Расул Боқиев ва чемпиони ҷаҳон дар иштаи самбо Беҳрӯз Хоҷазодаро меписандад. мехоҳад дар оянда устоди варзиш шавад. ва ниҳоят иштирокчии охирин Муҳаммад Солеҳ Шодиев. муҳаммад Солеҳ Шодиев сокини ноҳияи Варзоб мебошад. муддати 3 сол аст ки дар мактаби варзишии ноҳия нозикиҳои гӯштини миллиро меомӯзад. номбурда танҳо дар як мусобиқа ширкат варзида зинаи 3-юмро ба даст овардааст. аз паҳлавонони маъруфи тоҷик чемпиони ҷаҳон дар иштаи самбо Беҳрӯз Хоҷазодаро меписандад. вай ба фанҳои дақиқ таваҷҷӯҳи беандоза дорад. дӯстони азиз, инак мегузорем ба муаррифии ҳайати ҳакамон. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳилолиддин Азизов. устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Низом Каримов.
тамошобинони азиз, барои гарм сохтани бадан шарти аввали барномаи матинро аз давидан шурӯъ мекунем ки масофа 50 метрро ташкил медиҳад. барои иҷрои ин шарт беҳзоди муҳсидинро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, беҳзоди муҳсидин омода гирид ва бо ишораи довар шарти аввали барномаи матинро шурӯъ намуд. хуб мебинем ки масофаи 50 метрро дар муддати чанд сония тай менамояд. беҳзоди муҳсидин масофаи 50 метрро дар муддати 846 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати тағоимурод тағоизода. инак дӯстони азиз, иштирокчии навбатиро мебинем ки чӣ гуна шартро иҷро мекунад. ӯро зарур аст ки боз ҳам суръати хешро баландтар намояд. тағоимурод тағоизода масофаро дар муддати 859 сония тай намуд. навбати Содиқи Мирзо фаро расид. инак дӯстони азиз, иштирокчии таҳти шумораи 3-ро мебинем. акнун омодагӣ мебинад ва сипас бо ишораи довар ба шарти барнома мепардозад. хуб мебинем ки бо суръати баланд масофаро тай карда истодааст. аҳсан мегӯем. Содиқи Мирзо масофаи 50 метрро дар муддати 884 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Эмомалӣ Маҳсудинов. инак иштирокчии таҳти шумораи 4 омодагӣ мебинад ва бо ишораи довар шартро шурӯъ мекунад. хуб мебинем дӯстони азиз, иштирокчии навбатӣ дар муддати чанд сония ба хати марра мерасад. ӯро зарур аст ки боз ҳам кӯшиш намояд ки суръати хешро баланд намояд. Эмомалӣ масофаи 50 метрро дар муддати 981 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Беҳзоди Дилшод. инак иштирокчии навбатӣ шартро шурӯъ мекунад. хуб мебинем ки Беҳзоди Дилшод бо суръати баланд масофаро тай мекунад. офарин мегӯем. аҳсан. Беҳзоди Дилшод масофаро дар муддати 988 сония тай намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Муҳаммадсолеҳ Шодиев. дӯстони азиз, иштирокчии ниҳоии барномаро мебинем ки чӣ гуна шартро иҷро мекунад ва дар муддати чанд сония ба хати марра мерасад. Муҳаммадсолеҳ Шодиев масофаи 50 метрро дар муддати 884 сония тай намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт Беҳзоди муҳсидин даст боло гардид. дар шарти аввал беҳзоди муҳсидин аввалин шуда соҳиби 10 хол шуд. тағоимурод тағоизода бо 9 имтиёз дар зинаи дуюм қарор гирифт. содиқ ва муҳаммадсолеҳ соҳиби 8 холе шуданд. эмомалӣ дар ҷои панҷум, баъдан беҳзод мавқеъ гирифт. дӯстони азиз, расидем ба шарти дуюми барнома. шарти навбатӣ гузаштани монеаҳо мебошад. барои иҷрои ин шарт Беҳзоди муҳсидинро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, шарти навбатӣ оғоз гардид. Беҳзоди муҳсидинро мебинем ки аз монеаҳо гузар намуд ва акнун яке аз монеаҳои занҷирпеш ки гузаштан аз ин монеаҳо басо мушкил аст ва мебинем ки чӣ гуна ин шартро паси сар менамояд. Беҳзоди муҳсидин шартро дар муддати 1450 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Тағоимурод Тағоизода. инак иштирокчии навбатиро мебинем. дӯстони азиз, ин монеаҳо яке аз монеаҳое мебошад ки бештар дар ин бояд ҳар як варзишгар чусту чолок бошад, зиракию ҳушёриро аз даст надиҳад. Тағоимурод Тағоизода шартро дар муддати 1194 сония иҷро намуд. навбати Содиқи Мирзо фаро расид. инак Содиқи Мирзо ба шарти барнома пардохт. хуб мебинем ки иҷрои шарти ӯ чанд сонияро ташкил медиҳад. хуб мебинем ки аз монеаҳои мушкилгузар, аз монеаҳои занҷирпеш чӣ гуна ӯ шартро иҷро мекунад. иҷрои шарти Содиқи Мирзо 841 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Эмомалӣ Маҳсудинов. инак Эмомалӣ Маҳсудинов омодагӣ мебинад ва сипас бо ишораи довар шартро шурӯъ мекунад. дӯстони азиз, дар ин монеа бештар қувваву нерӯи даст сарф мегардад ва дар ин монеаҳои занҷирпеш бошад танҳо бо анамун қувваву нерӯи пой бештар варзишгарон ҳаракат мекунанд ва онҳоро зарур аст ки бояд
эҳтиёткорона аз ин монеаҳо гузар намоянд. эмомалӣ маҳсудинов шартро дар муддати 1778 сония иҷро намуд. навбати беҳзоди дилшод фаро расид. инак беҳзоди дилшодро мебинем ки шартро иҷро карда истодааст. ӯро зарур аст ки боз ҳам бо суръати баланд аз ин монеаҳо гузар намояд, зеро ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. беҳзоди дилшод шартро дар муддати 1288 сония иҷро намуд. навбати муҳаммадсолеҳ шодиев фаро расид. дӯстони азиз, иштирокчии ниҳоии барномаро мебинем ки бо суръати баланд шартро иҷро карда истодааст. бояд дар гузаштани анамин монеаҳо муҳаммадсолеҳ эҳтиёткорона гузарад, зеро мушкил аст. ҳар як варзишгар бояд мувозинати худро хуб нигоҳ дорад. муҳаммадсолеҳ шодиев шартро дар муддати 1891 сония иҷро намуд ва ҳамин тавр дар ин шарт тағоимурод тағоизода ғолиб омад. дар шарти дуюм тағйирот ба назар расид. аниқтараш тағоимурод мавқеашро бо беҳзод иваз намуд. беҳзоди дилшод аз ҷои шашум якбора ба хади сеюми ҷадвал баромад. содиқ ва эмомалӣ бо 14 холӣ зинаҳои чорум ва панҷумро касб карданд. муҳаммадсолеҳ мақоми шашумро ишғол намуд. дӯстони азиз, расидем ба шарти сеюми барнома. шарти навбатӣ доштани вазни холис мебошад. барои иҷрои ин шарт беҳзоди мусидинро даъват мекунем. инак дӯстони азиз, шарти навбатӣ оғоз гардид. акнун мебинем ки дар ин шарт варзишгарон вазни холиси худро нигоҳ медоранд. албатта дар ин шарт бештар анамун қувваву нерӯи даст сарф мегардад. ҳар як варзишгаре ки бештар машқу тамрини зиёд намояд, фикр мекунам чунин шарту чунин намуди машқҳо барои ӯ на он қадар мушкил мегардад. мо мебинем ки дар шарти навбатӣ варзишгарон то кадом андоза қуввасанҷӣ мекунанд. албатта фикр мекунам ин шарт на чандон шарти мушкил аст. танҳо онҳо вазни холиси худро нигоҳ медоранду халос. албатта сонияҳо сипарӣ шуда истодаанд ва дар ин шарт ғолиб аз рӯи вақт муайян мегардад. иштирокчии таҳти рақами 1-ро мебинем ки шартро иҷро карда истодааст. бе ягон мушкилӣ истодагарӣ намуда истодааст. аҳсан мегӯем ба беҳзоди муҳсидин. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки барномаи Матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз муассисаи давлатӣ боғи парчами миллӣ манзури шумо гаронида истодаем. албатта дар барномаи имрӯза варзишгарони мактаби варзиши ноҳияи Варзоб ширкат варзида истоданд. ин варзишгарон албатта дӯстони азиз дар намудҳои гуногуни варзиш машқу тамрин менамоянд ва дар як қатор мусобиқаҳо низ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. ва албатта имрӯз дар барномаи Матин боз ҳам кӯшиш мекунанд ки қувваву нерӯи хешро, ҳунару истеъдоди хешро дар сатҳи баланд нишон медиҳанд. офарин мегӯем ба беҳзоди муҳсидин ки хело ҳам вақти тӯлонӣ истодагарӣ намуда истодааст. аз миён аллакай 1 дақиқа ва 56 сония сипарӣ шуд. аллакай 2 дақиқа гузашт. аҳсан мегӯем ба беҳзоди муҳсидин. хело ҳам натиҷаи хуб нишон дода истодааст. беҳзоди муҳсидин вазни холиси худро 2 дақиқаву 11 сония нигоҳ дошт. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати тағоимурод тағоизода. инак иштирокчии навбатиро мебинем. тағоимурод тағоизода яке аз иштирокчиёни фаъол аст ки дар шарти қаблии барнома тавонист ки мақоми аввалро касб намояд. оё метавонад дар ин шарт ҳам натиҷаи қаблии хешро такрор намояд. албатта ин ҳама аз ана ҳамун малакаву маҳорати варзишгарон вобастагӣ қавӣ дорад ки то кадом андоза онҳо дар шартҳои барномаи имрӯзаи Матин ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳанд. дӯстони азиз, албатта дар муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ таҷҳизотҳои варзишӣ
барои машғул шудан ба варзиш муҷаҳҳаз гардонида шудааст. ҳар як шахс метавонад ки дар ин фазои тоза метавонад ба варзиш машғул шаванд. ҳамзамон дар баробари ба варзиш машғул шудан метавонанд ки истироҳат намоянд. ва дӯстони азиз, ҳар яки моро зарур аст ки бояд дар баробари истироҳат намудан боғи парчами миллиро тозаю озода нигоҳ дорем. албатта дар ин боғ бисёр гулҳои зебо ба назар мерасад. ҳар як варзишгар дар ин гуна табиати зебо ба варзиш машғул шавад аҷаб роҳате аст. мо мебинем ки аз миёни 1 дақиқаву 48 сония сипарӣ шуд. офарин мегӯем ба тағоимурод тағоизода ки ба монанди рақиби худ беҳзоди мусиддин хуб ҳунарнамоӣ карда истодааст. каме дигар мондааст. тағоимурод тағоизода тавонист ки вазни холиси худро 2 дақиқаву 3 сония нигоҳ дорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Содиқи Мирзо. инак бо ишораи довар иштирокчии навбатӣ шартро идома медиҳад. Содиқи Мирзо аз таҳти рақами 3 ҳунарнамоӣ карда истодааст. тамошобинони азиз, албатта дар ана ҳамин намуди шарт ҳар як варзишгар мустақилона ҳамарӯза агар ин амалро иҷро намояд, барои мушакҳои даст, барои пурқувват сохтани ана ҳамин мушакҳои даст хело таъсири мусбат мерасонад. Содиқи Мирзоро мо мебинем ки худро хело озод ҳис менамояд. фикр мекунам ки шояд ин варзишгарам рақобати хуб намояд дар ин шарт бо ҳарифони худ. дӯстони азиз, албатта ин варзиш аз варзиш бур дорад, бохт дорад. бояд ҳар як варзишгар кӯшиш намояд ки дар дил хоҳ намуди варзиш, дар дил хоҳ намуди машқ бо як ҳунару истеъдоди баланд ҳунарнамоӣ кунад. аз миёни 1 дақиқаву 18 сония сипарӣ шуд. Содиқи Мирзо бошад ҳоло ҳам истодагарӣ карда истодааст. Содиқи Мирзо тавонист ки вазни худро 1 дақиқаву 37 сония нигоҳ дорад. навбати Эмомалӣ Маҳсудинов фаро расид. инак дӯстони азиз, Эмомалӣ Маҳсудиновро мебинем ки чӣ гуна дар ин шарт вазни худро нигоҳ медорад. дӯстони азиз, албатта дар барномаи Матин, дар ҳар як барнома ин намуди шарт, ин гуна шартҳо аз ҷониби варзишгарон иҷро карда мешавад. ҳар яки варзишгароне ки имрӯз дар барномаи Матин ширкат варзида истоданд, онҳо бо ин шартҳо хуб шинос ҳастанд ва албатта барои онҳо фикр мекунам ки иҷрои ин шартҳо на чандон мушкил аст. танҳо барои ҳар як варзишгаре ки имрӯз дар барнома иштирок карда истоданд, қувваву нерӯ, зиракиву ҳушёрӣ лозим асту халос. Эмомалӣ Маҳсудинов тавонист ки вазни холиси худро 1 дақиқаву 8 сония нигоҳ дорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Беҳзоди Дилшод. дӯстони азиз, иштирокчӣ таҳти шумораи 5 шартро идома медиҳад. Беҳзоди Дилшод аст. мо мебинем ки ин варзишгар муддати чанд дақиқа вазни холиси худро нигоҳ медорад.
сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. фикр мекунам барои беҳзоди дилшод ҳоло ҳам вақт лозим аст. ҳоло ҳам бояд ӯ истодагарӣ намояд. барои натиҷаи баландро нишон додан албатта каме сабр лозим аст, каме ана ҳамин ҳунару истеъдоди худро дар сатҳи баланд нишон додан лозим аст, то ин ки дар шартҳои барномаи имрӯзаи Матин имтиёзи баландро ба даст биёрӣ. аз миёни 1 дақиқаву 7 сония сипарӣ шуд. беҳзоди дилшод ҳоло ҳам истодагарӣ карда истодааст. аҳсан мегӯем. дар чеҳраи ӯ мо хастагиро эҳсос намекунем. як дақиқаву 30 сония аз миён гузашт. иҷрои шарти беҳзоди дилшод 1 дақиқаву 33 сонияро ташкил намуд. навбати муҳаммадсолеҳ шодиев фаро расид. иштирокчии ниҳои барнома шартро идома медиҳад. муҳаммадсолеҳ шодиев аз таҳти шумораи 6 баромад карда истодааст. дӯстони азиз, албатта варзиш яке аз воситаҳои муҳимтарине мебошад ки маҳз ба воситаи ана ҳамин варзиш ҳар як варзишгар дар арсаи байналмилалӣ давлату миллати хешро муаррифӣ месозад ва имрӯз ин варзишгарони хурдсол дар дилхоҳ намуди варзиш дар намудҳои гуногуни варзиш машқу тамрин мекунанд. ҳамзамон дар баробари машқу тамрин намудан дар мусобиқаҳои гуногун низ ширкат меварзанд ва маҳз ана ҳамин варзишгарон метавонанд ки дар оянда шарафи миллати тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоранд. аз миёни 1 дақиқаву 14 сония сипарӣ шуд. аҳсан мегӯем ба муҳаммадсолеҳ шодиев ки ин варзишгари хурдсол ҳам бо ҳарифони худ рақобат карда истодааст. ин варзишгар ҳам мехоҳад ки дар ин шаҳр натиҷаи хуб нишон медиҳад. аҳсан мегӯем. як дақиқаву 40 сония аз миён гузашт. каме дигар мондааст. дар ҳолате ки аз 2 дақиқа зиёдтарак истодагарӣ намояд, фикр мекунам ки дар ин шаҳр натиҷаи беҳтарро муҳаммадсолеҳ шодиев соҳиб мешавад. аллакай мо дар чеҳраи ӯ хастагиро эҳсос мекунем. муҳаммадсолеҳ шодиев вазъи холиси худро 2 дақиқаву 6 сония нигоҳ дошт ва ҳамин тавр дар ин шаҳр беҳзоди муҳсидин даст боло гардид. пас аз интиҳоёбии шарти сеюм беҳзод бо 1 хол бештар аз тағои мурод садри ҷадвалро касб намуд. муҳаммадсолеҳ шодиев натиҷаи хубтар нишон дода ба сегунаи беҳтарино шомил шуд. содиқ ва беҳзоди дилшод дорои 21 имтиёзиянд. эмомалӣ бо 19 хол дар зинаи шашум ҷойгир аст. тамошобинони азиз, расидем ба шарти 4-уми барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ки ба ҳар як иштирокчӣ 30 сонияи вақт дода мешавад. барои иҷрои ин шарт беҳзоди муҳсидинро даъват мекунем. дӯстони азиз, шарти навбатӣ оғоз гардид. акнун мебинем ки дар ин шарт варзишгарон дар муддати 30 сония чанд маротиба машқи ҷисмониро иҷро мекунанд. беҳзоди муҳсидинро мебинем ки шартро иҷро карда истодааст. беҳзоди муҳсидин машқи ҷисмониро дар муддати 30 сония 30 маротиба иҷро намуд. навбати тағоимурод тағоизода фаро расид. инак тағоимурод тағоизодаро мебинем ки
шартро чӣ гуна иҷро мекунад. Тақвимро тағоизода зери роҳбарии мураббӣ ҳилолиддин азизов дар толори варзиши деҳаи нӯчоби ноҳияи Варзоб дар намуди гӯштини миллӣ машқу тамрин мекунад ва дар як қатори мусобиқаҳо низ иштирок кардааст. мо мебинем ки чӣ гуна ин шартро дар барномаи имрӯза иҷро мекунад. тақвимро тағоизода машқи ҷисмониро дар муддати 30 сония 32 маротиба иҷро намуд. навбати Содиқи Мирзо фаро расид. дӯстони азиз, ёдрас мешавем ки ба ҳар як иштирокчӣ 30 сонияи вақт дода шудааст ва варзишгаронро зарур аст ки бояд бо суръати баланд кӯшиш намоянд дар муддати 30 сония ин намуди машқро ҳарчи зиёдтар иҷро намоянд. дӯстони азиз, бори дигар ёдрас мешавем ки барномаи Матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз муассисаи давлатӣ боғи парчами миллӣ манзури шумо гардонида истодаем. иҷрои шарти Содиқи Мирзо 34 маротибаро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Эмомалӣ Маҳсудинов. Эмомалӣ Маҳсудиновро мебинем ки дар муддати 30 сония чанд маротиба амали мазкурро иҷро мекунад. ӯро зарур аст ки боз ҳам суръати хешро баландтар намояд, зеро вақт сипарӣ шуда истодааст. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. эмомалӣ маҳсудинов амали мазкурро дар муддати 30 сония 25 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Беҳзоди Дилшод. инак Беҳзоди Дилшодро мебинем. дӯстони азиз, ин намуди машқ бештар ҳамин мушакҳои пойро пурқувват месозад ва ҳатман ба ҳар яки шумо тавсия медиҳем ки ин намуди амалро метавонед ки мустақилона ҳамарӯза иҷро намоед. албатта аз манфиат холӣ нест. Беҳзоди Дилшод тавонист ки амали мазкурро дар муддати 30 сония 31 маротиба иҷро намояд. навбати Муҳаммадсолеҳ Шодиев фаро расид. иштирокчии ниҳоиро мебинем. дар шарти қаблӣ барома то як андоза натиҷаи беҳтар нишон дод ва тавонист ки дар шарти қаблӣ мақоми дуюмро касб намояд. албатта пас аз Беҳзоди Муҳсидин мо мебинем ки дар ин шарт чӣ гуна ҳунаррамоӣ мекунад. Муҳаммадсолеҳ Шодиев амали мазкурро дар муддати 30 сония 33 маротиба иҷро намуд ва ҳаминтавр дар ин шарт Содиқи Мирзо даст боло гардид. баъди хотимаёбии шарти чорум тақвимрод садрнишин шуд. Беҳзод бо як имтиёз камтар зинаи дуюмро ишғол намуд. Муҳаммадсолеҳ ва Содиқ бо 31 имтиёзӣ мақомҳои сеюм ва чорумро аз они худ карданд. Беҳзоди Дилшод дорои 28 хол ва Эмомалӣ 24 имтиёз дорад. тамошобинони азиз, расидем ба шарти панҷуми барнома. шарти навбатӣ машқи болофишорӣ мебошад. барои иҷрои ин шарт Беҳзоди Муҳсидинро даъват мекунем. инак шарти панҷуми барнома оғоз гардид. акнун дар ин шарт варзишгарон машқи болофишориро иҷро мекунанд. ҳар як варзишгаре ки ҳарчи зиёдтар ин амалро иҷро намояд, имтиёзи баландро соҳиб мегардад. мо мебинем ки Беҳзоди Муҳсидин машқи болофишориро иҷро карда истодааст.
шумора аз адади 20 гузашт. албатта дар ин шарт бештар мушакҳои даст пурқувват мегардад. беҳзоди муҳсидин машқи болофишориро 25 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди тағоимурод тағоизода. дӯстони азиз, бори дигар хотиррасон мекунем ки барномаи Матинро бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ бо варзишгарони мактаби варзишии ноҳияи Варзоб манзури шумо гардонида истодаем. шумораҳо ба адади 30 наздик шуда истодаанд. тағоимуродро мебинем ки бениҳоят азият мекашад. ин аз он дарак медиҳад ки ӯ хело хаста гардааст. тағоимурод тағоизода амали мазкурро 33 маротиба иҷро намуд. навбати Содиқи Мирзо фаро расид. Содиқи Мирзоро мебинем. Содиқи Мирзо дар шарти қаблии барнома ғолибияти софро ба даст оварда буд. шояд тавонад ки дар ин шарт ҳам натиҷаи қаблии хешро такрор намояд. хело хуб машқи болофишориро иҷро карда истодааст. дӯстони азиз, албатта ин намуди машқ барои пурқувват сохтани мушакҳои бадани одам хело таъсири мусбат мерасонад. Содиқи Мирзо тавонист ки машқи болофишориро 36 маротиба иҷро намояд. навбати Эмомалӣ Маҳсудинов фаро расид. иштирокчии навбатиро мебинем ки чанд маротиба машқи болофишориро иҷро менамояд. албатта аз ҷониби довар хатогиҳои Маҳсудинов ишора карда мешавад. ӯро зарур аст ки бояд қоидаи шартро дуруст иҷро намояд. албатта ҳар як шарт ба худ як қоида дорад. ҳар як варзишгаро зарур аст ки бояд ҳатман қоидаҳои шартро ба инобат гирифта дар иҷрои шарт қоидаҳои шартро ба назар бигирад. иҷрои шарти Эмомалӣ Маҳсудинов 23 маротибаро ташкил намуд. навбати Беҳзоди Дилшод фаро расид. Беҳзоди Дилшодро мебинем ки чанд маротиба машқи болофишориро иҷро мекунад. офарин мегӯем. бинед ки хело хуб шартро иҷро карда истодааст. шумораҳо ба адади 20 наздик шуданд. аллакай мо дар амалҳои Беҳзод хатогиҳоро мебинем. фикр мекунам ин хатогиҳо аз мадди назари довар ва ҳайати ҳакамон дур нахоҳад монд. дӯстони азиз, аз сабабе ки дар иҷрои амалҳои Беҳзоди Дилшод хатогиҳо ба назар расид, ҳайати ҳакамон ба хулосае омад то иҷрои шарти ӯро 29 маротиба ҳисоб намояд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Муҳаммадсолеҳ Шодиев. Муҳаммадсолеҳ Шодиевро мебинем. машқи болофишориро хело хуб иҷро карда истодааст. аҳсан мегӯем. бинед ки Муҳаммадсолеҳ амали мазкурро хело хуб иҷро карда истодааст. шумораҳо ба адади 30 наздик шуда истодаанд. аллакай аз адади 30 ҳам гузашт. аҳсан.
муҳаммад солеҳ назар ба дигар рақибони худ каме хурдтар аст ва ба ин хурдии худ нигоҳ накарда боз кӯшиш карда истодааст ки шартро хуб иҷро намояд. муҳаммад солеҳ шодиев тавонист ки машқи болофишориро бо як маҳорати хуби варзишӣ 41 маротиба иҷро намояд ва ҳаминтар дар ин шарт ғолибияти софро ба даст овард. дар шарти панҷумам тағоимурод бартариро аз даст надода садрнишин шуд. муҳаммад солеҳ мавқеашро бо беҳзод иваз кард. содиқ низ дорои 40 имтиёз аст. беҳзоди дилшод ва эмомалӣ мутаносибан дар зинаҳои баъдӣ қарор гирифтанд. дӯстони азиз, ташкили бозиҳои шавқовар аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ бо варзишгарони мактаби варзишии ноҳияи Варзоб идома дорад. расидем ба шарти шашуми барнома. дӯстони азиз, фикр мекунам ки ин шарт шояд ба бархе аз варзишгарон шарти ҳалкунанда бошад. беҳтараш таваҷҷӯҳ мекунем ба ин шарт. инак дӯстони азиз, шарти ниҳоии барнома оғоз гардида. акнун мебинем ки дар ин шарт варзишгарон чӣ гуна қувватсанҷӣ мекунанд. мебинем ки аз сонияҳои аввал эмомалӣ маҳсудинов аз идомаи бозӣ даст кашид. иштирокчӣ таҳти шумораи 4 5 нафари дигар варзишгарон бошанд, шартро идома медиҳанд. тағоимурод тағои назарро мебинем ки бениҳоят хаста гардидааст ва ба хастагии хеш нигоҳ накарда боз рақобати худро бо ҳарифон идома дода истодааст. дар ин ҷо довар ишора карда истодааст ки бояд ҳар як варзишгар қоидаи шартро дуруст иҷро намоянд. иштирокчии таҳти рақами 3 Содиқи Мирзо дигар натавонист ки то охир рақобатро идома бидиҳад. тағоимурод тағои назарро мебинем ки бениҳоят хаста гардидааст. дигар имкон надорад ки пойҳои худро дуруст бояд рост нигоҳ дорад. дӯстони азиз, дар ин ҷо фикр мекунам танҳо муҳаммад солеҳ шодиев қоидаи шартро хуб иҷро карда истодааст. беҳзоди муҳсидин низ аз идомаи бозӣ даст кашид. дар амалҳои тағоимурод мо хатогии зиёдро мебинем ва натавонист ки дигар шартро то охири идома бидиҳад. дӯстони азиз, фикр мекунам ки ин шарт ҳам барои шумо ва ҳам барои варзишгарон хело ҷолибу шавқовар буд ва ҳамин тавр аз миёни 6 нафар варзишгарон муҳаммад солеҳ шодиев даст боло гардид. дар шарти ҳалкунанда тағйирот ба назар расид. ҳамин тавр муҳаммад солеҳ бо 51 имтиёз садри ҷадвалро касб намуд. беҳзод мақоми дуюмро аз они худ кард. тағоимурод тағоизода ба сегунаи беҳтаринҳо шомил шуд. содиқи мирзо дар ҷои 4-ум, беҳзоди дилшод зинаи 5-ум ва эмомалӣ дар мақоми 6-ум ҷой гирифт. дӯстони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи Матин, ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардид. зинаи сеюми барномаи Матинро тағоимурод тағоизода касб намуд. аҳсан мегӯем ба тағоимурод тағои назар ки тавонист ки бо кӯшишҳои зиёд мақоми ифтихориро аз они худ намояд. аҳсан мегӯем. мехостам дар барномаи Матин иштирок кунам ва хушбахтона ҷои сеюмро ишғол кардам. барои ҷои аввал гирифтан ба ман фикр мекунам ки ба ман қувва нарасид, вале шартҳо хеле сабук буданд. ман мехоҳам ба мисли Беҳрӯз Хоҷазода паҳлавони номӣ шавам. мақоми дуюмро бошад беҳзоди муҳсидин касб намуд. офарин мегӯем ба беҳзоди муҳсидин ки тавонист бо кӯшишҳои зиёд
зинаи дуюми барномаро аз они худ намояд. من از این خوشحالم که جای دوم رو و سزاوار گشتم و میخواهم همینطور مسابقه ها برگزار شود و من جایهای اول رو اشتراک نمایم. میخواهم مثل بهروز خواجه‌زاده، رسول باقیوف، رستم و غیره میخواهم پرچم بردار تاجیکستان شوم. باغ پرچم خیلی زیبا میشد. این شرط های مسابقه با ما خیلی آسان بود. یگان مشق های مشکل هم نداشت. тамошобинони азиз, тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон, қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин муҳаммад солеҳ шодиев гардид. аҳсан мегӯем. яке аз варзишгарони хурдсол, яке аз варзишгароне ки назар ба рақибони худ ҷисман хурдтар буд, тавонист ки дар барномаи имрӯзаи матин бо ҳунару истеъдоди худ мақоми аввалро касб намояд. аҳсан мегӯем. من باوری نداشتم که در این برنامه جای اول رو اشغال می نمایم، چون که من در همه مسابقه و برنامه ها جای اول رو اشغال نمی کردم و من در این برنامه جای اول رو اشغال نمودم و سربلند گشتم. من می خواهم که در همه مسابقه ها این خیلی جای یکم رو اشغال نمایم و در مسابقه های کلانی مثل بهروز خواجه‌زاده، رسول باقی، رستم و غیره ها پرچم تاجیکستان رو بلند بردارم. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. ифтихорнома ба содиқи мирзо супорида мешавад. ифтихорномаи дигар бошад ба беҳзоди дилшод супорида мешавад. аҳсан мегӯед. ифтихорномаи ниҳоӣ бошад ба эмомалӣ маҳсудинов мукофотонида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матин ки бо дастгирии раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе аз муассисаи давлатии боғи парчами миллӣ бо варзишгарони мактаби варзишии ноҳияи Варзоб манзури шумо гардид. боварии комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.